ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 8 марти 2026 сол навор кардем. Навори хонаҳои арзон тамошо кунед. Нигоҳ кунед, дар ирӯза навор чӣ дорем? Аренда комната дорем бачаҳои азиз. Якта мошини Opel хетчбек дорем, якта дулан дорем дӯстон, якада 3 сотиқ замин дар кораи Душанбе. баъдан бо дорем хона аз Ваҳдат, хона аз Душанбе, хона аз ноҳияи Рудакӣ, хона аз Хуросон, хона аз Ҳисор, хона аз Ваҳдат, хона аз шаҳри Хуҷанд, хона аз шаҳри Кӯлоб дорем дӯстон. Тамошо кунед. Аз Душанбе ҳам ҳастанд. ба хотири пешрафти канал наворда лайк кунед, дар канал подписаться кунед. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунед. бача азиз, навора шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. эълона шурӯъ мекунем. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, замин дар кӯршидаи дута 3 сотиқа ягон хонаи временкан дошта боша мешава мега. ай тарафҳои 9 километр, ай Мавлоно, сумаш то 200-250 ҳазор сомон боша, ман мегирам дар WhatsApp-ам нависонен. ина марамат дӯстон, кадомитон дорен, акақати чахчах кунен. ҳамин хеле эълон дар кор боша, хушрӯ кардан нависонен дар WhatsApp-и ма эълонтон мекунам. оиди масъала ҳамин шахсиятда бинависен, кадомитон замин дорен. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе ҳай. нархи зурай дӯстон, и хеле нархҳо редка мешава. нигоҳ кунед. шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Чимтепа, пости Чимтепа қарор дорад. доми 3 этажа, хона дар этажи 3 ай дӯстон, сехонага масоҳати 70 квадрата 380 000 сум мега. агар бовар накунен, ина WhatsApp ахириш 9847 аз номи канали ма занг бизанен дӯстон азиз. доми 3 этажа дар этажи 3, обсвети доимӣ, ремонто падъабои, документҳои 100%, маршрути 41 ва автобуси 27 қарибӣ хонада мия. магазин, аптека, масҷид, мактаб ҳамаш хулас ки қарибаи 380 000 сомонӣ бо арзон мешавад. занг бизанем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин аренда квартирае ки шумо мековенш. аренда комната ҳастае ки 2 комната квартира дар этажи 9 бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар Душанбе дар Мардон, доми Пайкарда қарор дорад. адресошон Душанбе, доми Пайкар дар Мардон. яъне ки нархи моҳонаш мега 3000 сомона, як моҳаш 3000 сомай. духонагаи 41 квадратай,
хай чӣ хел мебинед ремонтош фасон хушрӯ замонавӣ кардагӣ лозимтон боша марҳамат занг бизанед. Студентҳодам бо варианти зурай ҳами 500 сӯми 6 нафар бигирен, дар як хона 3 нафар, дар як хона 3 нафар. Вақте мо студем дар як хона 6 нафарам меистодем бачо. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 160 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон нигоҳ кунед. Оиди хона маълумотоша пурра мегум хушрӯ гӯш кунед. Баъд ҳамин лайк ҳамонем ки навораи мо тоб да барава бо иншоалло бо хонаҳои арзон зиёд шаванд. хонаи назди ҳавлигӣ дар Душанбе дар маҳаллаи Дарёбод аз Ленинград фабрика 2 километр. 2 сотиқ замин, 2 хона. Проект 2 этажа. Болоша ба ҳамхотир маҳкам накарда мегам. Телефон WhatsApp рӯи экрани шумо 160 000. Наздикии масҷиди Қори Амон ва масҷиди Панҷвақта ва ҳам масҷиди Ҷумъахонӣ мегам. Наздикии Балниса, бозорча, магазини аптекаву мактаб, гирду атроф маҳкам 2 хона 1 баня. Як хонаш 3 ба 5, як хонаи дигари бо падвалаш 4.5 ба 5. Калидори 2 ба 4, баняи 2 ба 1 мебошад. Бо 5 сомон мега то мости 46 мебарам мошинотон. Обсвети доимӣ аз бари хона мега бо 2.40 ба 12 ҷои мондагием. Мақсад метонен ҳоҷатхонаҳай, анҷумхонаҳай ягон чӣ бисозен дӯстон. хона бо семенблокай. барои чӣ криша накардем мега? Барое ки вариант мане ки проекти 2 этажа ҳам сумам нарасид. Савдо да мондам 160 000. айнуми канали Савдо ТВ занг занем бачо. Медонен Савдо ТВ ки ҳар рӯза хона савдо мекунам. дӯстон мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. номи мошин TGL ай дӯстон аст. TGL. ака мо оиди мошину ха сарфаро намерем нашоти дулано. соли мошин 2006. адресо шаҳри Панҷакент. сӯзишвориш дизел. коробка механика 6 скориса ҳай мега. мотор боша 6 силиндра ҳай. нарх 160 000 сомон бо савдо дорам. мошин расход надора. алиши ба мошини майда, яъне ки болои сум бутан сум дар курай. утилизатсия дора. техасмотр 1 моҳ мега пеш буд шидагӣ буд. ина марҳамат 160 000 сомон. занг бизанен далчи маълумотша бигирен дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин. деҳаи меҳнат, расвет, ноҳияи Хуросон аст ку дӯстон ана ҳамуҷа қарор дорад. 230 000 нарх. телефоншо рӯи экрани шумо. хонаи фурӯшӣ мега обши қариб ки яъне ки 4 дар хона ҳай обши, баня, анҷомхона, декдонхона. ду тараф мега маҳкам хона расвет да қарор дора. срочна фурӯшӣ 230 000 бо савдо дора. занг бизанед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 5 комнатагаҳай масоҳати заминаш 2 сотиқа ташкил метавад. шаҳраки Шарора, шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабузда қарор дорад. яъне ки Уртабуз боз як номаш ганҷрез дӯстон агар бидонед. нарх 230 000 сомон. телефоншона мегзорам, маълумоти бештарша мегиред. хона дар беҳтарин ҷой қарор дорад. обсвет дорад. дар наздикии мактаб. срочна пул зарур шидагия мега ана ҳами хона дарвозаи хушрӯ кардем. хай ака 5 хона кардема 2 сотиқ заминда. барои хидмон кардем хай сум дар кораи савдош мондем. арзон мондем ки ҳами хона савдо рававо камбудӣ ҳал шава. занг бизанед азиз.
ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм-канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм-канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ. нигоҳ кунед да. як хонага дар Испечак 290,000 сомон. як хонага ҳавли мега замин надора, обши 26 квадратай, канализатсия дора, ҳамому, ҳоҷатхона, кухни ҳамаш ҳастай дарунда. хонада як ҳавличада мега обши 5 хонаҳай ҳамаш даруношда, ҳамом, ҳоҷатхона, кухни дора. як тараф якташ фурӯшияй дӯстон азиз. мақсади ҳамҷа якча мефурӯшанд. техпаспорт дора. Испечак рӯпарӯи таксиҳои Ҳисор Регар шаҳри Нав. фақат ки илтимос конкретни харидоро занг занен. 290,000 сомон бо муомила дора. занг занен бачаҳо. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳаст ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. нигоҳ кунед. сеҳуҷрага масоҳати 2 сотиқ замин, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол аст ку ана ҳамуҷа қарор дорад. истиқлоли чанд боша ушака аниқ маълумот нагирифтем. ҳамиқа ки Ваҳдат, Истиқлол. 3 дар хона, 2 сотиқ замин, як калидор, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона ва оғул. хона кондитсионер ва телевизор қати фурӯхта мешавад. свет ҳаст, об ҳаст, хонаҳо тайёранд. медроен зиндагӣ мекунем. бардоро 300,000 сомон занг бизанед. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дар поён ватсапи Сауду ТВ дӯстон чизе ки дорен, яъне ки метонен муроҷиат кунед. худо хоҳад омада хонаҳотона навори фасон мекунем. ин Сауду ТВ дӯстон дар як канал навор намекунад. якчандта каналҳои ютубӣ ҳастай, тиктокай, телеграми, инстаграм, хулоса дар любой ҷо паҳниш мекунем. ҳаракат мекунем ки бигзаронем хонара барава Саудуда. як хонага квартира дар этаҷи даҳум, масоҳати 47 квадрат дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нарх 150,000 сомон бо муомила дорад дӯстон азиз. хона ҳолати коробка 47 квадрата. бача 150,000 гуфтесай. хуҷанам ҷои зурай, беҳад ҷои ободай. занг занед, далши маълумотша бигирем бача азиз. як хонага ду хонага карда мешавад дӯстон. 150 та пашти бесумш карданда. занг зан бигиренаш. ана ҳами доми мо дӯстон. дӯстон мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. мошинчаи чоткае ки ами рақамоша бинен, дам бигирен. хай ами мошин тозаи бадайда ами дӯстон азиз. чӣ хел бугум ак вақте ки ами қиматам боша беҳимат аю ки мегири арзонтар устоқати бачаи хола мешен. Opel Astra F кузофи хечибек 97 сол ҳамсинфи мабдасай. хоб нархаш 42,000 сум мега. қаду қомата бинен, мордаша бинен, чӣ хел хушроя кардин азиз. ҳай краскан тоза, диска, калпаку, баллонои фасон 42,000 дар Регарай Турсунзода. объёмаш 1.6 коробка механика, мотор, коробка, кузов вообще задагӣ пусдагӣ надора. хулоса мошинча чоткай. дар рақамошон занг бизанед дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. духонага квартира, масоҳати 55 квадрат, этаҷи шашум, 285,000 сомон. нархаш гарени нархи зурая бачаҳо ё не? духонага 55 квадрат, 285,000 сомон. хоҳиш мекунем ки конкретниё метонен занг занен. дар фабрика Ленинград, дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики коллеҷ. ин фабрикада бачаҳо ята коллеҷ астай. мо аку тарафҳо бисёр мерем, хонаҳоро бисёр навор мекунем.
بسیار که سودا کردیم بسیار قبول میکنیم بچه عزیز. بعدا با подписчиков بسیار لایک میمونند. بینا میگه 8 آشیانه های خونه ما میگه در آشیانه ششم قرار داره. انجام ساختمان تا ماه می میسپارن. پیرگرود که монтаж کاتور شپاکیلوفکا کداگی هستن میتونن در اونجا ریمونت سر کنین. 285,000 معقول باشه اگر زنگ بزنین معقول باشه بگیرینش. میگذاریم با 12مین کوارتیرای فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی هسته که یک کامناتا کوارتیرا در اتاج دوم با مساحت 30 متر کвадрати در ناحیه سینا در دوشنبه در گیپرازم قرار دارد دوستان عزیز. امی 30 کвадрата چخیلی که دیده سین ремонтош фасон хушроак кардагӣ қонун қоидааш қатъий 290,000 мега бо иншоалло савдои соз дорад дӯстон. лозим боша агар айнуми канали Савдо ТВ занг зада савдош кунед. Савдо ТВ да тамошо мекунед, хитон дар канали Савдо ТВ савдо мекунед. нархи зур дӯстон. ами каналам ва ами ном дӯстон беҳад мувофиқи зур кардагӣ. ба ҳам хотир бачаҳо хонаҳо бисёр савдо мешавад. як хонага бо ремонти нави замонавӣ дар душанбе дар сино кӯчаи сомон доми 4 этаж хона дар дуюм этаж дар гипрозем 290,000 сомонӣ занг бизанед бачаҳо. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад дӯстон. қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор 6.5 сотих замин, 2 дар хона, 2 хонаи барак кардагӣ. дар барш баня, дар барш боз дора кухни дорад дӯстон. дар ӯ тараф ҳоҷатхона ва анҷомхона дорад дӯстон азиз. болои баня мақсад нимахелӣ кардагӣ ягон чизу чораро мемонед. ҳавли ҳамвор ҳуҷҷатош ҳастай шаҳри Кӯлоб қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор 1 Кӯлоб дӯстон наздики мактаби нави замонавӣ, наздики масҷид, наздики беморхона. аз ҳаминҷа ба вокзали Кӯлоба тақрибан 2-2.5 километр масофа дора. 190,000 сомон нарх дора. соҳибхона да занг бизанед маълумоти бештарша бигиред. якам мега қарздор ба ҳам хотири савдо да гузоштумаш. яъне ки дӯстони азиз ҳозирашта мақсад ова ва давоз овардесай не ки учочикора гузарондан шилангои ова кашидагияна ҳуй накадан. маҳаллаи якиҷа қитъаи 6 қитъаи 4 ва 5 да ова ҳуй кардагиян анаки навбати қитъаи 6 дӯстон ҳамаш тайёрай. 190,000 сомон боз савдо дора. рақамҳои соҳибхона да занг бизанед. лайкотро намонед. дар канали мо подписатсия кана фуромӯш накунед бачаҳои азиз. ва дӯстони азиз кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳои азиз силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.